ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, дар имрӯза 15 та хонаҳои арзон дорем ва квартирам ҳастай. Видеои моро то охир тамошо кунед ва видео лайк гузоред ва комментира нависед ба шумо чӣ хел хонаҳо даркор аст ва квартира даркор аст. мо бошем дар видеои оянда албатта мегузорем. дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. бошад видеои имрӯзаро сар мекунем. рафтем. якум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри бохтар, райони партадил гуфтага дӯстони азиз. дар 4 сотиқ замин 5 дар хона дорад. об, свет, ремонти нав кардага, ошхона, аловхона, ҳамон дар даруни хона, ҳоҷатхона, подвал ҳамаш шароитоша дорад гуфтага. нархи хона дӯстони азиз 240 000 сомон бо курси имрӯза гирем 1 миллиону 621 000 рубл мешавад. бо арзонам меша гуфтага. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо занг зада маълумоти бештар оид ҳамин хона айсоби хона бугирен. мо видеоро давом медиҳем. деюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи фархор дӯстони азиз, дар крису гуфтага, дар лаби роҳи калона, дар 4 сотиқ замин 3 дар хона дорад. коробка гуфтага, коробкаш тайёрай. хонаро об, светш дар пеш гуфтага, мактаб, магазин ҳамаш ҳастай. уҷрatoш 100% гуфтага. нархи хона дӯстони азиз 40 000 сомон бо курси имрӯза гирем 270 000 рубл мешавад. бо арзонам меша гуфтага. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо номерои тоҷикистон шама ҳастанд, номерои россия шама ҳастанд. дӯстони азиз, марҳамат, маълумоти бештар дар номеро занг зада фаҳмем бо. сеюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри бохтар дӯстони азиз, дар наздикии телестудия новостройка пеши қурғандай. як хонага квартира 8 этажда қарор дорад. 37 квадратный метр дарунуш, об, свет, лифтш кор мекунад гуфтагай, канализатсияш дора, камтар ремонти дурнуш мондагай гуфтагай. нархи хона дӯстони азиз 143 000 сомон бо курси имрӯза гирем 966 000 рубл мешавад. алишам меша гуфтагай. рақамҳош барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо занг зада маълумоти бештар айсоби квартира гирен. бошад видеоро давом медиҳем. дастгирӣ кардани канали моро фаромӯш накунед. меҳнатонро барои шумо. раҳмат барои ҳаматон. чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри турсунзода дӯстони азиз, дар 6 сотиқ замин 1 дар хонаи миёна дорад гуфтагай. об, свет ҳастай. нархи ҳамин хона дӯстони азиз 200 000 сомон бо курси имрӯза гирем 1 миллиону 351 000 рубл мешавад. арзонам меша гуфтагай. бо рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо занг зада маълумоти бештар оиди ҳамин хона айсоби хона гирен. мо бошад видеоро давом медиҳем. дастгирӣ кардани канали моро фаромӯш накунед. меҳнатонро барои шумо. панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дӯстони азиз, райони салимзода 32 гуфтагай. духонага квартира 4 этажда қарор дорад. 60 квадратный метр дарунуш, об, свет, ремонтш навай гуфтагай. ванна отдельный дорад гуфтагай. обигар, постоянный ҳаст қати свет. нархи ҳамин квартира дӯстони азиз 240 000 сомон бо курси имрӯза гирем 1 миллиону 621 000 рубл мешавад. бо арзонам меша гуфтагай. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо занг зада маълумоти бештар айсоби квартира гиред. шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ҳисор дӯстони азиз, дар 6 сотиқ замин 2 дар хона дорад. 2 хонаи нав сохтагай гуфтагай, нимкола мондагай стройкаш, об, свет, гирдаш маҳкамай. ҳар гуна дарахтҳои мевардиҳанда, дарахтҳои майдаашка дора гуфтагай. якта беседка дора гуфтагай. нархи хона дӯстони азиз 75 000 сомон бо курси имрӯза гирем 506 000 рубл мешавад. бо арзонам меша гуфтагай. рақамҳош барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо занг зада маълумоти бештар оиди ҳамин хона бо худтон гирен. мо бошад видеоро давом медиҳем. ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Сино гуфтагай, пушти бозори Гипразем. як хонага квартира 2 этажда қарор дорад. 32 квадратный метр дарунуш, об, свет, ремонти нав кардага гуфтагай. ҳуҷҷатош 100%. нархи ҳамин квартира 140 000 сомон бо курси имрӯза гирем 945 000 рубл мешавад. дӯстони азиз,
рақамҳош барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед, маълумоти бештар оид ами квартира аз соҳибаш гиред. мо бошад видеоро давом медиҳем. ҳаштум, хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи абдураҳмони ҷумӣ. дӯстони азиз, калхози Киров гуфтагар дар 22 сотиқ замин 5 дар хона дорад, об, свет, ҳамаи шароитҳоша дорад. 12 сотиқи дигар замини президентӣ дорад гуфтагай. нархи ҳамин хона обши комплект 480 000 сомон гуфтагай. дӯстони азиз, бо курси имрӯза гирем 3 миллион 143 000 рубл мешавад. бо арзонам мешавад гуфтагай. рақамҳош барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо занг зада маълумотҳои бештара гиред. аз заминшам калона, мисол нагӯем ки қимати бад монди гуфтам шухнора. дӯстони азиз, бинем нархошада чӣ хеле заминош бисёра барои авай масалан вариантош хона бинем. бо наҳум, квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. дӯстони азиз, 31 микрорайонда пеши Антир Нови парк гуфтагай. якхонага квартира 2 этажда қарор дорад. 21 квадратни метри дарунуш, об, свет, ремонти хона миёна гуфтагай. бо ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад. ҳуҷҷатош 100%, мактаб, садик, магазин, ҳамин чизо дар қарибиш ҳаст гуфтагай. нархи ҳамин квартира 85 000 сомона. бо курси имрӯза гирем 574 000 рубл мешавад. бо арзонам мешавад гуфтагай. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. касе ки хуҷа квартира харидане, марҳамат, на квартира арзон дай дастгирӣ канали моро фаромӯш накунед. мо бошад видеоро давом медиҳем. раҳмат барои ҳаматон. даҳум, хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Данғара. дӯстони азиз, деҳаи Ҷартепа гуфтагай. дар 12 сотиқ замин 3 дар хона дорад. об, свет, ремонтш нав кардага гуфтагай. ҳамаи шароитоша дорад. нархи ҳамин хона дӯстони азиз 200 000 сомона. бо курси имрӯза гирем 1 миллион 351 000 рубл мешавад. бо арзонам мешавад гуфтагай. чизе ки ба шумо фаҳмона бошад, рақамҳош барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед, маълумоти бештар оид ами хона аз соҳиби хона гирем. мо бошад видеоро давом медиҳем. дастгирӣ кардани канали моро фаромӯш накунед. меҳнати мо барои шумо. раҳмат барои ҳаматон. 11, хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ. дӯстони азиз, якхонага квартира 1 этажда қарор дорад. 26 квадратни метр, об, свет, ремонти замонавӣ кардага гуфтагай. кондитсионер, парда, холодильник, термикс, гарнитур, сарай, агаро дар пеш ҳаст гуфтагай. оби гарм, свет, пастени дорад гуфтагай. нархи ҳамин квартира дӯстони азиз 140 000 сомон. бо курси имрӯза гирем 945 000 рубл мешавад. бо арзонам мешавад гуфтагай. рақамҳош барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо занг зада маълумоти бештар оид ами квартира аз соҳиби худаш гирем. мо бошад видеоро давом медиҳем. дастгирӣ кардани канали моро фаромӯш накунед. дӯстони азиз, меҳнати мо барои шумоае. раҳмат ки дастгирӣ мекунед. 12, хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. дӯстони азиз, дар сентри Кӯлоба гуфтагай. дар 7 сотиқ замин 3 дар хона дорад. об, свет, ошхона, аловхона, ҳаммом, ҳуҷҷатхона ҳамаша дорад гуфтагай. нархи ҳамин хона дӯстони азиз 220 000 сомона. бо курси имрӯза гирем 1 миллион 486 000 рубл мешавад. бо арзонам мешавад гуфтагай. рақамҳош барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо занг зада маълумоти бештар аз соҳиби хона гирем. 13, квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Истаравша, райони Дӯстии 5. духонага квартира 1 этажда қарор дорад. об, свет, ошхона, ҳамаи ҳуҷҷатош 100% гуфтагай. бо маълумоти бештара бо телефон метавонед гуфтагай. дигар ягон маълумот додагӣ нестай. нархи ҳамин квартира 190 000 сомона. дӯстони азиз, бо курси имрӯза гирем 1 миллион 283 000 рубл мешавад. бо арзонам мешавад гуфтагай. рақамҳош барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо занг зада маълумоти бештара оид ами квартира аз худшон гирем. бо раҳмат барои ҳаматон ки дастгирӣ мекунед канали моро. 14, хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Норак. дӯстони азиз, дар райони Кибл гуфтагай. дар 7 сотиқ замин 4 дар хона дорад. об, свет, хона, ҳамаи шароитоша дорад гуфтагай. алишам мешавад гуфтагай. ба ягон квартира гуфтагай. бо болоиш сумкати гуфтаган. нархи хона 275 000 сомона. дӯстони азиз, бо курси имрӯза гирем 1 миллион 858 000 рубл мешавад.
бо арзон ҳам мешавад гуфтагия. чизе ки ба шумо фаҳмо набошад, рақамош барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо занг зада маълумоти бештар оида ми хона айхчон гирем бу. 15-ҳам квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Панҷакен. дӯстони азиз, ду хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. дар 111 квадрати метр дӯстони азиз дурнуш, об, свет, ремонти нав кардага рафтагия, ҳама шароитоша дор рафтагия. нархи ҳамин квартира дӯстони азиз 250,000 сомон бо курси имзо гирем 1,689,000 рубл мешад. бо арзон ҳам мешавад гуфтагия. рақамҳош барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо занг зада маълумоти бештар айсоби ҳамин хонаро худаш гирен. дӯстони азиз, ин буд 15 хонаҳои фурӯши мо. то видеоҳои оянда, худои нигаҳбони ҳамаи шумо.